ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб, мардуми сарбаланди тоҷик. Имрӯз 27 декабри соли 2024 навор кардам баҳри шумо. Хулас, навори имрӯза навори хуб мегзарад, ба ҳазур тамошо кунед. дӯстон, ина марҳамат касе ки дора хона, мошин, замин, чизе ки барои дар фурӯш гузоштан, мол маҳсулот барои дар эълон гузоштан, марҳамат кунед, рақамҳои рӯи навори мо мондагиай суратоша тариқи маълумотош равон кунед, насиб боша мисли ҳамин инсоно дар навори оянда мегирам, рекламатон мекунам. Боз як эълони дигаи бардоро. Касе ки Call of Duty Mobile боз мекунад, ки геймер ҳастанд, бозингаро, нашод ҳамин сипи харидан, марҳамат метавонед ки нашод сипи мада занг бизанед, бо нархҳои хуб мегирим, сипитон гирифта метавем. Хулас, баъзур боша навора тамошо кунед бардоро. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Якаи Нозим зиёда аз чандсолаҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз umi канали мо ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед. чандсолаҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз umi канали мо Сауdo ТВ ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. Инак ба эълони якими имрӯзон мегзарем. эълони якумон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. Ёкина нархиш арзони бад деконата агар 2 сотиқ замин дорад, хулас 140,000 сомон мега. Рақамо 310 68 23 WhatsApp аст, метавонед ки муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, ноҳияи Ҳисор, яъне аниқтараш. нархи мондагие ки боз дидам, ҷа шумо дидесем бардоҷуно, бар замин ҳамин нархаш боз муомила дорад. яъне ки срочно маблағ да эҳтиёҷ дорем мега, фурӯхтан дар кора бардор, хона срочни бадай сум дар кора барои мефурӯшмуш мега. ина марҳамат обу свет ҳастай, ҳақ ҳамсоя хай зиндагӣ доранд. маъқултон боша марҳамат, хона ҳоли ремонташ 100% нестай, чихе ки шумо худтон ба чашми сар диден. дӯстони азизи ман, дар Ҳисор декомнатага 2 сотиқ замин 140,000 нарх. ба дуюм эълонмон мегзарем. инак эълони дуюмон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ, ҷамоати дӯстӣ, деҳаи Ғалаба. дӯстон 5 комнатага, сотиқиш калони бад, беҳад сотиқиш калона дӯстон, 16 сотиқ замин дорад. нархиш 180,000 сомонӣ. срочно бояд буфурӯшиш мега, маблағ дар кора. навардоро сета рақамаш 930 97 56 ва 004 85 15 15. дами ду рақам дастие. WhatsAppаш ба +7 901 582 70 52 дӯстон. WhatsApp аст. хона дар талаботиш нархи хуб дай, яъне ки ба нархи худаш ҷавобгӯ. нархиш дастрас, яъне 5 дар хона, 1 калидор, баня, ошхона, оғил хона, газ хона, ҳамаш ҳаст, об свет ҳамаш ҳаст. мактаб 100 метр дуртарак ки фарзандакои шумо ҳам азоб накаша бардоро. беморхона дар наздикиш, аптека ҳамаш ҳаст. ремонти хона қоидавӣ 16 сотиқ замин дорад. айни ҳол нархаш 180,000 сомонӣ. 5 комнатага 16 сотиқа дӯстон, дар ноҳияи Абдураҳмон Ҷомеъ, ҷамоати дӯстӣ, деҳаи Ғалаба. ина марҳамат дӯстон, ҳолати хона ҳамин, состоянияш ҳамин хел. давоми навора марҳамат тамошо кунед худтон. агар ки маъқултон шава акада занг бизанед, рафта хонаро аз наздик бибинем ба чашми сар. як бо савдо дар даруни хона, яъне савдои хуб ҳам карда мешавад. ҳатман аз номи канали Авто ТВ дӯстон. срочно хонаи фурӯшӣ. инак ба эълони сеюмон мегзарем шербачо. эълони сеюмон 4 сотиқ замин дора акамон дар ноҳияи Данғара. айни ҳол нархша 55,000 сомонӣ гуфтеса. замини холӣ, ҳичи надо, рӯш кардагия, чихе ки десен дӯстон худтон. 55,000 мега. рақамора десен бардора. 4 сотиқ замин ай қарор дорад, яъне қарор дорад дар ноҳияи Данғара. айни ҳол деҳаи Шаҳбури Нав, пеши мактаби 56, обу свет ҳамаи шаритуш хуб. замин се тарафш маҳкам кардагӣ, ҳавор кардагӣ. дири санг дора боз плюс ҳамаи. дар сурат як оғилхона 5/6, чихе ки дестен дӯстон. ина марҳамат акамон замин фурӯшай, замин намефурӯшам мега, маъқултон боша бигирен.
ба эълони чорум мегзарем. Инак эълони чорумон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Қурғонтепа, ноҳияи Кушониён аниқтараш нархаш 240 000 сомонӣ, 2 комнатага, 1 калидор дорад, 4 сотиқ замин. боз 240 та гуфтесакон боз муомила. рақамон +7 922 316 90 91 дӯстон. WhatsApp аст, марҳамат кинед. ба бозори ҳоҷи Шарифа наздика мега хона. дар пеши хона ариқ ҳаст барои об. дар наздикиш мактаб, магазин қарибай. дар назди мағоза ва мактаб беморхона ҳаст. хулас ҷои обудай дӯстон. аз номи канали Автотв занг мезанед, боз арзон мешавад. ба панҷум эълонмон мегзарем. Инак эълони панҷумон боз 7 сотиқ дигар замин дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Элоқ мегӯянд дӯстони азизиман. деҳаи Элоқ нархаш 100 000 сомонӣ. замини рушд айни ҳол дар Файзободай. рақамон +7 94 005 3188 WhatsApp. айроҳи калони мошингард 100 метр боло, якум кӯча, сеюм хона. нархаш 100 000 сомон. боз муомила карда мешавад. ҳатман дӯстони азизиман, аз номи канали Автотв. ана ҳамин заминаи 7 сотиқ замини холӣ. ядута ягар дарахтам дорад. айни ҳол барф даст иҷада, дар барфи сурат гирифта равон кардан. ноҳияи Файзобод, деҳаи Элоқ, 100 000 нарх. боз муомилаш аз номи канали мо. эълони шашум монда мегзарем. Инак беҳад эълони хубай. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гилистон, назди бозорчаи Гилистон. хулас нархаш 280 000 сомонӣ, 6 метраш, як хонагай дӯстон. квадраташ 41 метри квадратӣ, квадраташ бад нест, хубай. рақамон 985 03 15 03 дӯстон. WhatsApp аст, марҳамат кинен. ремонти замонавӣ, таъмири хуб. мактаб ба номи Тирешкова ҳаст, рақами 3. ба ҳамаи чизи чорае ки хонара дестемор дорад, чи чизе ки дестемор дорад ҷоно, ба ҳамаи чизи чораш яъне ки фурӯхта мешавад, мега акамон. ина марҳамат, касе ки аз Ваҳдат хонахар ҳаст, шер бачаҳо. медонам аз ғарибӣ ҳам тамошо дорем мара. дӯстон, як савол ба шумо. айни ҳол дар шаҳри Москва ютуба ба чӣ тамошо кардем мардро, ҳам прямо ё ки ба VPN? ба ҳафтум эълон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, Лоҳур, деҳаи Ғалахона мегӯяд дӯстон. деҳаи Ғалахона 3 комнатагай, 6 сотиқ замин дорад. айни ҳол барзами ҳамин боз арзон карда мешавад дӯстони азизман. рақамон +7 993 345 4016. дар ноҳияи Рӯдакӣ, Лоҳур, деҳаи Ғалахона. WhatsApp ва ҳам дастии расиш ҳаст, марҳамат кинен. 3 комнатага, чӣ хел ки бардора хатон дестен, сари боғ, меҳмонхонаш отдельный, кухни, ванна дар дарунаш ҳаст. фундаменташ заборш рехтаги, уже об фақат мехари бардор, яъне ки масъалаи обаш фақат мехаранд. ба наздикине ки оби светам мегзарона. мактаб беморхона наздикиштай. маршрутка Айленский район то пеши хонара мерава. ҳаррӯза состояние ремонт. хайр, ремонто маълумай уже. ба ҳаштум эълонмон мегзарем. Инак эълони ҳаштумон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор дӯстон. чихе ки шумо дестен, ҳавлиш 1 метрша стяжка кардагай барои рафтан дар як облой мешавад, яъне ки як барфу борон мешавад. хулас ҳавлиша шебиан рехтагай дӯстон. дар шаҳри Ҳисор дачаҳои гулханӣ, 3 хонаи, ина марҳамат, 3 хона, 6 сотиқ замин дорад. нархша 350 000 мега акамон. боз ҳатман аз номи канали Автотв муомилаи хуб карда мешавад дӯстон. 3 рақамаш 2 та дастӣ ва 1 та WhatsApp 918 49 33 46. и телефони дастишай 72 67 ҳам дастияи дӯстон ва +7 951 633 88 85. анаида WhatsApp астай. шумо метавонед ки 100% муроҷиат кунед. бардор хонара ремонтш бад нестай. чотка ремонт кардагай, талаботи худаш дар состояние ба ҳолати худаш 100% ҷавобгӯ, документаш сертификат техосмотр дора.
кухни, паня, алохона ҳамаш ҳаст. На ҳам эълонмон мегзарем. Хонаи фурӯшӣ дар Душанбе Чорбоғ мега 4 комнатага 4 сутиқ замин. Аки 4 комнатага бардоро фундамент рехтагай, чиқе ки десехтон фундамент рехтагай барои 4 дар хонара. Хулас 4 сутиқ замин дорад. Нархаш 135,000 сомонӣ боз муомила. Рақамон 131 47 75 75 WhatsApp аст. Ноҳияи Чорбоғ, кӯчаи Мактаб, Орионтир мега. Ҷойш обкул 4 сотиқ замин. Ҳуҷҷатош 100%. Касе ки харидора мега боз муомила мешавад. Марҳамат дар Душанбе Чорбоғда 4 комната 4 сотиқ қариб. Даҳам эълон мегзарем инак. Боз як замин дар Ваҳдат айни ҳол Бостон Насосо мега. Аки ҷаде як комнатага дӯстон нависондагия 4 тарафаш ба семенблок маҳкам кардагия. Дарвоза ҳам загӣ 6 сотиқ замини холӣ. Нархаши 150,000 сомонӣ. Рақамо 110 06 11 13. WhatsApp аст, метавонед ки шумо муроҷиат кунед. Ҳавлӣ холӣ, забор дора, дарвоза дора. Документам дора. ҳаракат кен касе хонахарас аз заминхорас аз Ваҳдат. 11 эълон инак мегзарем. Хонаи фурӯшӣ дар Душанбе Гипразем Ҷимтепа 2 комнатага дар 2 этаж айни ҳол қарор дорад. 45 метри квадратӣ. Беҳад и эълон мо хубай хитондам, яъне ки плюс мешавад дӯстон. Нархаш 235,000 сомонӣ 45 метр квадрат. Рақамо 077 92 82 82. WhatsApp аста, метавонед ки муроҷиат кунед. Ду хонага 45 метри квадратӣ дар 2 этаж. Ремонти хона ранги сурат падабой. Абой ва Полша хиди харидор мекуна мега. Ремонт мекуна, яъне ремонтша. Техпаспорт дора. Арзон мешава. Савдо дар таги дом. Ина марҳамат занг бизанед бо мефаҳмонам мега. 12 эълон инак. Боз як хонаи дигар дар шаҳри Хуҷанд. 2 комнатага цоколни 45 метри квадрат дар 8 микрорайон 236,000 сомонӣ. Боз ҳатман муомилаи хуб карда мешавад. Бардори цоколни беҳад хонара люкс кардагиай. Докунед 100% талаботи худша ҷавобгӯай. Нарх навои худша арзанда. Чиқе ки десен. Рақамон 129 0023 WhatsApp ва ҳамдастӣ муроҷиат кунед. Марҳамат. Агар маъқултон боша 2 комната квартира 45 метри квадратӣ цоколни этажа дар 8 микрорайон дар назди мактаби Болаёқа детский садикам аста. Российский школа айку. Ба номи Апе Чехова. Ай главни раҳ дур нестай бардор хона. Ина марҳамат маъқултон боша занг шум занед. Дӯстон ба анҷоми барнома расидем. Касе ки то охира моро тамошо кард аз шумо миннатдор ҳастем, яъне як донаи лайкчаи бесума фаромӯш накунед баҳри миннато. Хулас рақамои мо марҳамат. Агар ки дошта бошед хона, мошини, замин, чиз молу маҳсулоти ҳастай дар WhatsApp бинависонед бардоро. Дар навори оянда мисли ҳамин инсон мегирам, рекламатон мекунам. Хуласи гап. Ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будед, яъне ки навори моро тамошо карден. Аз шумо миннатдор. То наворҳои оянда худои ёру мададгортон боша. Шер бачаҳо паноҳтон ба худо. Нашод сипи бардоро. Марҳамат. Касе ки геймерай бозингарои Call of Duty Mobile ҳатман муроҷиат кунед дар WhatsApp. насиб боша сипи мегирем метимтон. Боқӣ дар паноҳи худо бошед. То наворҳои оянда худои ёру мададгортон боша. Паноҳтон ба худо.